вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии Тоҷикистон бо ирсоли як номаи расмӣ аз Вазорати умури хориҷа ва Кумитаи рушди сайёҳӣ хостааст то дар сафари сайёҳон ва дигар шаҳрвандони Тоҷикистон ба Чин маҳдудият ҷорӣ кунанд. масъулини вазорати тандурустӣ мегӯянд, ин тасмим ҷиҳати пешгирӣ аз ворид шудани вируси наве гирифта шудааст, ки дар Чин ошкор шуда ва нигарониҳо аз интиқоли он ба нуқтаҳои дигари ҷаҳонро афзудааст. дар як ҳафта аз ҷумҳурии мардумии Чин ба ҷумҳурии мо 4 маротиба тавассути ҳавопаймо шаҳрвандон рафту омад менамоянд. ҳоло ба гуфтаи ин масъули вазорати тандурустӣ, назорати мусофироне ки аз Чин ба Тоҷикистон меоянд пурзур шудааст ва тамоми ташхисгоҳҳо барои сари вақт аз санҷишу ташхис гузаронидани ин мусофирон омодаанд. дар фурудгоҳҳои байналмилалии ҷумҳурӣ таҷҳизотҳои зарурӣ аз қабили тепловизор ва термосканерҳо насб карда шуданд, ки ҳар як шаҳрванде ки ҳар як мусофире ки аз ҷумҳурии мардуми Чин ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид карда мешавад тавассути ин термосканер ва тепловизорҳо гузаронда мешавад. вазорати тандурустӣ ҳамчунин аз ин ду ниҳод хостааст шахсият, будубош, нишонии чиноиҳоеро ки ба Тоҷикистон меоянд дақиқ кунанд, то вазорати тандурустӣ онҳоро то як муддат таҳти назорати худ қарор бидиҳад. вирус аслан дар организм ё ки дар бадани ҳайвоноти хонагӣ, хусусан парранда ва ё ки чорвои калони шохдор ва ё ки хук афзоиш ёфта, баъдан зооноз буда баъдан ба одам интиқол меёбад ва нишонаҳои асосии ин беморӣ пеш аз ҳама таби баланд ё ки ҳарорати баланд, дарди сар, дарди мушаку павандҳо ва дарди гулӯ монанди бемории зуком буда, пас аз ин ба нишонаҳои дигар, яъне ки осеб ёфтани роҳҳои нафас ва шушҳо ба вуҷуд меоянд, ки ин ниҳод таъкид намуд, ки маҳдудияти шаҳрвандон муваққатӣ буда то мӯътадил шудани вазъият идома хоҳад кард.